Ира куҷо гирифти ин намака? Ин намака куҷо мегирӣ? Ҳамин намака. Ай ҳамун кӯҳ мерам меёрӣ, о баъд дилат ба ин кӯдакҳо намесӯза? Ино ҷоғар мешаванд пагоҳи. Ҳамура намаки ёднок ина завод дар пешта. Ай ҳамун завод рафта намаки ёднок хай як қобча бихарӣ биёрӣ ақаллан пачка қатиам ки натавонӣ зурут нараса. Намешава? Ҳа акаҷон? Омад бошад барори хотир. Раҳмати. Не биёр охи. Малай, мали камёд. Ҳай бечора як ҷо медонам мехараш. Надора. Беёд. Ҳамин намака шумо қобча қатӣ мегирен, а? Қобча. Ай чӣ мегирен амиро? Трактор. Трактор мебиёяд пеши хонатон, баъд раиси маҳаллатон ҳеч чӣ намегӯяд баъд ӯ трактор? Ҳама мегирад, як нуқта. Ҳама мегирад, пеш аз гирифтан ягон ташхисш намекунад? Бигӣ ку як чиза, як хош бигӣ, мон бигира, кавон меша мегира. Басай, басай, басай. Мана намака мо гирифтем, намак ай трактор харидагиай. Нами бародари мо умедаш қатъие ки ҳамин намак ёдно гуфтаира фурӯхтан, ҳамин фарзандакоша бин, ман ҳамин фарзандако оянда бояд ино солим ба воя бирасанд. Анам фикрш қатъи ки ҳамин намаки ёдно, аммо як қобча намаки беёд гирифта кӯдакоша додед. Чанд сум да гирифти ҳам қобчара? Қобчаш 14 сум. 14 сум, 50 кило. Ина 50 кило 14 сум. Хоҳиш мекунам, ҳамун як пачкаш як сумӣ бигиру, не ки ҳамун ёдно бигир барои кӯдако. Хоҳиш мекунам, майла?